Модарони азиза барои 8-уми март, дар ин рӯзи идашон табрик мекунем. Ба ҳамашон тани сиҳат, вақти хуш, доим Худованд обод бошанд. Бачаҳои Москвани, Худо ба ҷонашон тани сиҳат, вақти хуш бата. Дар мулки ғариб мебошанд. Ба ҳаво ҳами шеърора барои ҳаво мехонам. Модаронро дӯст медорад ҳама пиру ҷавон, чунки аз модар фақат фарзанд мемонад нишон. Касе ки қадри модарро надонад, Худоҷонам ба ӯ лаънат бихонад. Чӣ ширин аст модар, кас бидонад, касе модар надидааст, ӯ бидонад. Падар хуб аст, модар нозанинай, бародар меваи рӯи заминай. Бародар, қадри ҳамдигар бидонен, ки ҷои ҳамамон зери заминай. Ҳурмати модар бидон, эй гулписар, медиҳад боғи муроди ту самар. Гар биранҷони падар ё модар, мешавӣ ҳамчун гадои дарбадар. Ҳар марди шутурбон Увайси Қаранӣ нест, ҳар шишаи гулранг ақиқи яманӣ нест, ҳар санги гуле гаҳвари ноёб нагардад, ҳар Аҳмад Маҳмуд Расули Маданӣ нест. Бар мурдадилон панд маде, хеш маёзор, зеро ки Абуҷаҳл мусулмон шуданӣ нест. Бо марди Худо панҷа маяфган чу Намруд, ин ҷисми халил аст, ки оташ заданӣ нест. Хушнуд машав душман агар кард муҳаббат, хандидани ҷаллод зи ширин суханӣ нест. Ҷое ки бародар ба бародар накунад раҳм, бегона барои ту бародар шуданӣ нест.